از طرف کارمندان میلیسیای ولایت سوخت یک کارگاه ضبط چاروا و فروش گوشت که به شهروند اینامجان اکبرов ساکن شهر خوجند تعلق دارد معین و آشکار کرده شد. در رفت سنجش از یخدانهای نام برده گوشت‌های مهلت استعمالش گذشته و در شرایط غیرسانیتاری نگهداری محصولات گوشتی دریافت کرده شد. таҳия ва фурӯши маҳсулоти гӯштӣ бояд бо риояи талаботҳои бехатарӣ ба ҳаёт ва саломатии истеъмолкунандагон вориди бозори истеъмолӣ шавад. маълумоти ба мақомоти милитсия дастрас гардида акси чунин ҳолатро ошкор сохт. санҷиши ҳамин гуна ахбороти ба шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғ ворид гардида, дар хусуси фаъолияти қассоб Иномҷон Акбаров сокини шаҳри Хуҷанд ин гуфтаҳоро тасдиқ мекунад. номбурда дар манзили иstiqomатиаш шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Содирхон Ҳофиз, ҳавлии рақами 354 ба заҳби чорво ва фурӯши маҳсулотҳои гӯштии чорвои калони шохдор машғул шуда, бархилофи моддаи 11 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ ва моддаи 9 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон амал намуда гӯшти омодашударо дар шароити ғайрисанитарӣ нигоҳ медошт. ҳарчанд барои зист ва фаъолияти қассобӣ шароит муҳайё кардааст, аммо ҳолати нигаронкунанда он аст, ки узвҳои дохили чорвои пӯсидаю кирм карда якҷо бо гӯшти барои фурӯш омода гардида меистод. ин манзараи нобоб ҳолатест, ки барои паҳн гаштани бактерия ва микробҳои гӯшти вайрон ба дигар гӯшти чорво мусоидат мекунад. ҳангоми гузарониндани санҷиш аз яхдонҳои манзили истиқоматии шаҳрванд Акбаров ба миқдори 125 килограмм маҳсулоти гӯштии чорвои калони шохдор, ки дар шароити ғайрисанитарӣ нигоҳ дошта мешуданд, ёфта гирифта шудааст. маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд хулоса додааст, ки дар таркиби маҳсулотҳои гӯштӣ ба қассоб Акбаров тааллуқ дошта бактерияҳои гурӯҳҳои чӯбчашакли рӯдаҳо ва микрофлораҳои омехта муайян карда шудааст. бар замми ин бинобар мавҷуд набудани санаи истеҳсол ва муҳлати нигоҳдорӣ маҳсулоти мазкур хатарнок барои саломатии инсон ҳисобида шуда, барои истифодабарӣ, муомилот ва фурӯш ҳамчун маҳсулоти хӯрокворӣ манъ мебошад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 209 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.